салом алайкум дӯстони азиз тамошобино. имрӯз рост гап омадем ишкошим, ноҳияи ишкошим гармчашма. дӯстони азиз нигоҳ кунед, чӣ хел природа, чӣ хел табиат ай. мараванд дӯстони азиз, бози насиб бошад дӯстон медорем дуруша шувак ба навор мегирем, сёмка мекунем қати бачаҳо. мо далши нигоҳ мекунем. макаса омадагиан сурат мефтесам. ин берун ай дӯстои азиз, ози насиб боша медорем дурушани ба навор мегирем. ма мебинем ки чӣ гап ай. ина дӯстои азиз, бози мебуровем боло ба навор мегирем. ами чиёра нигоҳ кунед, як борш хеле ҷо ай дӯстои азиз. марамад ин табиат беҳад зебо, табиат беҳад хуб ай. пагода бомба. иҷа барои бемориҳое ки миён дард, по дард, гурда дард, ҳамин чизро беҳад фоидаи хуб дорад. аз ина болош баромадаистем дӯстои азиз, мебинем ова як ҷо меаст сарчашмаш. мардум даҷа барои ами касалӣ доранд, ягон беморӣ доранд, меоянд инҷа як чанд рӯз дам мегиранд, истироҳат мекунанд, мераванд. беҳад фоидаи хуб дорад. ҷое ки мебинед сӯзаи гастиса барои дамгирӣ мардум бисёртар омаданд. инаё як ду сета барои тобистон ба зимистонам ҷое мешавад. хуб аст, ҷои беҳад хуб аст. салом алайкум бародарони гиромӣ. чунон шумо мебинед мо имрӯз дар ноҳияи ишкошим дар гармчашма қарор дорем, дар ҷое ки об дар зери замин мебурояд. тақрибан 98-97 градус селсия ҷӯш омадеса об дасти одамана тоқат намекунад. инҷа тухма гарантияш қати бимонед меҷӯшад, тут мепасад. оҷи ине нигоҳ кунед. аз баландӣ 2700 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. барои касалиҳои пӯст, ҳар гуна касалиҳое ки масалан дар пӯст ҳастад, барои хунукзадагӣ, барои намак гирифтагӣ, барои ҷойҳои намак гирифтагӣ хеле аҳамияти муҳим дорад. мо имрӯз омадем дар ҳаминҷа насиб дар қатиб бародаро ҳаминҷа дам гирифтем. шуморо ҳам тавсия медиҳем ки ба ҳаминҷа омада аз беморие ки аз касалии пӯст азият мекашанд, ба ҳаминҷа омада иншолло парвардигор раҳмон раҳим бихоҳад, ҳаминҷа дар меоед 100% иншолло лечение ба амал меяд, касалиётон гум мешавад. намак ам дӯстои азиз.